Салом алейкум. Ана бародарон нигоҳ кунед шанбера. Хуб найшин да комментарий мо да ҷӯи. Нигоҳ аҷоибаи гуло да гамне. Акай Рустами Муалли да гамне нигоҳ ҳамин пойтахта конкретно обод карга ина моҳи ра баша ина моҳи ба дараҷаи олиш. Ина мера да телевизор пасанд нишон метан ку салто мекан насос хати. Ана ҳамда да парки ҷавонон шо меган чиш меган онҷо да гулои сабар да гамне. ҳама каса хубен тенҷа ина мо дар душанбе парки чин дураме кули ҷавонон мо қарор дорем дар кули ҷавонон лайк бизанен кас права экскаваторчики мегира манама номро телефон ма 891280748 ватсапш кор мекуна ма дар ами кули ҷавонон чихел мебинен просто бинан права экскаватор тамом ҷон халос мешавад белла будка погнали видеора чихе буда ҷои сур буда гамне бародарам ана ҳозир зиёд ҳам мемонам чихел шогирдои мо экзамен меспоранд соҳиби права мешаванд соҳиби кас мешаванд бародар яке одамо мегӯяд яке права бигирам экскаватор начам месӯзум не бародар ту права нагири ту уже сӯхтагӣ ҳамин одамое ки хатима дастрока кор мекунанд соли 2010-2011 дар нами жбеи бетон мерехтем формада то ҳозира кор кардам ҳозир 2023 бародар ана мо одамо ина ма гиратам правара ҷон халос шуда ами кори вазми жбеира медонам ку ганам форма арақ намхе роған айтанат мечика буварка намхе ғайрат ка та правара биги маош ай 80,000 самиша то 120-150,000 лай патика фромиш накунем ина мо ба маком растем сари сад сма хурдему ҳеҷ гам не салом алейкум мардум салом алейкум акай зоир ба ёрдами шумо ака ина мо шаҳри Псков омадем рӯзи 24/04/2023 спордем ина экзаменомуна спордем акаҷон ба ёрдами шумо ина мо гирифтемаш қуввазумуна ака ина бародарам ҳама каса палчат кардем ака ҳазор раҳмат барои ёрдамтон ака ина мардум мегӯем ки акай зоира дан тиктоко диден номроша гӯш кунен бигирен сахранӣ кунен занг бизанен қаҷгавден аз шаҳри Псковда мактаб аста барои праваи автопогрузчик любойчи ҳамин мошини калон марҳамат кунен ина биен экзамена свободна меспорем ана амира акай зоир ҳазор раҳмат барои ёрдамат ина ака палчачка худо нигаҳдорат боша ки ҷои давши сарбаланд ши барои ёрдам ина мардум ина ира мегирӣ дига бел намеқапӣ дига да дастат фақат ҷои гармиёда гармида ина зинда боши
نگاه برادرها همه اوجه پالچتکن یا یک هفته پس اوجه ارگینالی توزشه روی میکنن اینا بو ویدیو میکنیم بو رویتون میکنیم نگاه کنیم خدا نگهدارتون باشه اکای زور زنده باشی رحمت برای زور با پیش گفتی خودت کی پریود ممنون با پیش ممنون گام شیر محمدون یک چرخ و فلک وری اتوش دادیم و زور گام